бардори на 50 та iPhone 15 Pro Max овардагим. iPhone 15 Pro Max пачка ина бардор тамошо кунед. iPhone гизала рехтаги любой хел iPhone овардагим. Шаҳри Қурунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акайс пуне. Шумо бардор хонор дорен, Jingo дорен, Realme дорен, Tecno дорен. Телефон истифода бурдаги биёрен. Болош сумтен телефон пачка дорен тамошо кунед бардор. Телефон нав шаҳри Қурунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акайс пуне. Кадун айшар Душанбе, айшари Вада, айшари Кулу байраи дурзанг мезанем бардор. Шумо телефон метен, болош сум метен. Алишида бардору мақсад ба телефон гам намезанам. Фақат магазини Алишида ай пеш гам мезанам. Агар бихарин доставка бепулай бардору, бидоин ай нархи телефону бардору бо хабар шо ин iPhone 15 Pro Max пачка 1500 пачка бардору. Биен ки буд кардам бардору, марҳамат лайкура бизанед. Ай видеомо паҳн шава ки хел бардору ай нархи телефону бардору бо хабар шава ки магазини Акай истифода чӣ қадар арзон мета. Мақсад телефонотуна бо алиш мекунед дар хонатун. Телефон истифода бурдагӣ дорем ки беу истифода бурдагитона биёрем болои сумте телефон пачка тон бардор марҳамат лайкора бизанед ки видеомо паҳн шава магазини Акайсмо чӣ телефони зур дора арзон дора ина марҳамат бардори TikTok бардори TikTok YouTube да канал дорум дар YouTube канали хидмат дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем YouTube дам канали хидмат бардоро кадомтон бихарем 25 шаҳр дар вилоят хатон ашотмо доставка бепулай шумо телефонотона метем болош сум метен Алишида фақат шаҳри Қурунтепа кӯчаи Баҳор биёед бозори Фарғон 200 метр пиёда менаи бардоро iPhone 15 Pro Max овардагим 50 та гизала iPhone гизала нади 3 камера 4 камера нади апа шабнам нади телефон чӣ нава шаҳр Душанбе қарған телефон хариб ба паҷуна пачка iPhone 15 Pro Max нархеш 1500 сомон дар ягон ҷой хеле баратар нест ина тамошо кунед лайкора бизанед занг бизанед бардоро